салом дӯстони азиз, дарсҳои омӯзишиамонро идома медиҳем, қадамҳои далелсанҷиро меомӯзем ва соҳиби туҳфа мешавем. ин навбат бо як абзоре кор мекунем ки хеле шавқовару зарури аст ва ном дорад Google Trends. ин абзор имконият медиҳад ки мо фаъолияти интернетии худро танзим намоем, иттилои нав нависем ва аз ҳама муҳим ин аст ки мо ҷустуҷӯҳоро дар интернет назорат намоем. масалан, дар интернет кадом мавзӯъ ё ин ки кӣ бештар дар куҷо ҷустуҷӯ карда мешавад ва ғайра ва ҳоказо. биёед беҳтар аз худатон шоҳид шавед ки Google Trends чӣ имкониятҳои дигар дорад. рафтем. дар абзори ҷустуҷӯи Google Trends менависем. ба саҳифаи Google Trends ворид мешавем. хуб инҷо чӣ корҳо кардан мумкин аст? фаҳмидан мумкин аст ки аз тамоми дунё одамон чиро дар интернет ҷустуҷӯ мекунанд. аммо аввал дигар корро мекунем. болои се хатча чапи мушакро пахш карда тугмаи популярни запросиро интихоб мекунем. инҷо Тоҷикистон вуҷуд надорад. хавотир нашавед, Тоҷикистон дар дигар рубрикаҳояш ҳаст. барои мисол Русияро интихоб мекунем. инҷо барои мо бароварда медиҳад ки дар ҳамин рӯза сана, яъне 25 сентябр, чӣ чизҳо бештар ҷустуҷӯ шудааст. Илон Маск зиёда аз 20 000 ҷустуҷӯ, дигар одамон, дигар мавзӯъҳо ва ғайра. ҳамин гуна шумораи ҷустуҷӯҳо дар имрӯза аз Google мушаххас аст ки чӣ қадар аст. инҷо метавонед дигар таърихи рӯз, моҳ ё солро интихоб намоед. акнун биёед ду нафарро муқоиса мекунем. тугмаи анализро пахш карда одамони зарурӣ ё мавзӯи заруриро менависем. барои мисол Лионел Месси ва Криштиано Роналдо. бо хати сурх Месси ва кабуд Роналдоро нишон медиҳад. инҷо ҷустуҷӯи яксоларо нишон дода истодааст. мо метавонем муҳлаташро интихоб намоем. масалан 5 сола ҷустуҷӯ. ҳатто минтақаҳои ҷустуҷӯро инҷо нишон медиҳад. биёед ҳамин мисолро дар Тоҷикистон бо одамони шинохтаи Тоҷикистон ҷустуҷӯ намоем. Шабнами Сурайё ва Ҷонибек Муродов. ин ҷустуҷӯ дар тамоми дунё аст. Ҷонибекро зиёдтар ҷустуҷӯ намуданд нисбат ба Шабнами Сурайё. биёед ҷустуҷӯи Тоҷикистонро мебинем. масалан аз 17 то 23 сентябр дар Тоҷикистон 26 маротиба Ҷонибек ҷустуҷӯ шудааст. Шабнами Сурайё бошад ҷустуҷӯ намешавад. мушакро болои диаграмма мебаред ва санаашро нишон медиҳад. инҷо бештари ҷустуҷӯ аз қисмати шимоли Тоҷикистон аст. хуб дӯстони азиз, ҳамин гуна шумо ҳам метавонед ки мавзӯъҳои мухталифро назорат кунед ки дар интернет чӣ қадар ҷустуҷӯ мешавад. масалан ягон маҳсулот дар куҷо чӣ қадар ҷустуҷӯ карда мешавад ва талабот ба он маҳсулот чӣ гуна аст ё ин ки мавзӯъҳои дигар. албатта Google Trends имкониятҳои дигар низ дорад ки барои нафарони шавқовар метавонанд истифода намоянд ва дигар имкониятҳои Google Trends-ро худомӯзӣ кунанд. албатта чун вақт маҳдуд аст, мо танҳо 1-2 имконияти ин абзорро барои шумо муаррифӣ кардем. ҳоло навбати он расидааст ки мо ғолибони дарси гузаштаро барои шумо муаррифӣ кунем ва албатта ки озмуни навбатиро эълон намоем. вазифаро аввалин шуда ба мо Мавзуна Мирзоева фиристоданд. дуюмин шуда Тоҳирҷон Каримҷонов ва баъдан Дилрабо Шукурова. ҷои аввалро Мавзуна ва ҷои дуюмро Тоҳирҷон соҳиб мешаванд. дӯстони азиз, шумо ҳам соҳиби туҳфа шуда метавонед. абзори Google Trends-ро истифода карда қадамҳоятонро намогирӣ, яъне скриншот мекунед ва онро ба суроғи электронӣ бо ҳарфҳои лотини salimjon.saidov.93@mail.ru мефиристед. муҳлати қабули скриншотҳо 1 ҳафта аст. барои он нафаре ки аввалин шуда ин корро иҷро мекунад Smart Bracelet пешниҳод мешавад ва барои нафари дуввум гӯшмоноки бесим пешниҳод карда мешавад. барои ҳамаи шумо барори корхоҳон ҳастам. хайр дӯстони азиз.